ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, имрӯз хостум дар як мавзӯе ки айни ҳол 50% одамо бовар мекунанд ёки 30% одамо бовар мекунанд ва 80% одамо бовар намекунанд. манам ранги шумо як одам, манам ранги шумо аниқу дақиқ намедонам, не ки мехоҳам ки дар ин бора суҳбат кунам ва шумо дар комментария бинависед, якҷоя маслиҳат кунем. чиқадар мегӯянд ки ҷомаи ба маслиҳат кӯтоҳ намебиёяд. якҷоя мо ҳамдигар фаҳмӣ кунем. мақсад на фаберлика медонистам, фаберлика дидам, фаберлика чандборо шинидем, уно базм кардану ҳамаша рафтам фаберлика. ана бо як ширкати дигар атоми борҳои корейсӣ дошта, борҳои корейскӣ. мақсад ки ай Корея биро мегӯяд, намедонам ай ҷо биро мегӯяд атоми. мақсад ман истодам худам фикр кардам, ин тиҷорат ая, тиҷорат ҳамин хеле ҳастае ки бизнес, яъне хумон мегӯем савдо мекунем, бор савдо мекунем. ин савдогарӣ ай қадимулаён бобоомону бибиёмону ин хеле ки бигирем ай пайғамбари худо омадаga тиҷораткор будан. ҳамиё мерафтан адига давлат уштурошон қати бор мекардан, мегирифтан меомадан. ҳамин хел буд бародарои азиз. мақсад ин ҷои фанду фребш нест. ира агар касе ки фанду фреб мекана ёки ай сари тарозу мезана ёки чӣ мекана, ҳамамон медонем ки дар назди қонуни и дунё, дар назди қонуни у дунё ҷавобша мега. касе ки ай сари тарозу мезана ёки ҳаққи ҳаром мехара ёки фреб мекана, и нобахшидания. ира худо худаш саришта кана, худо худаш бизана. одаме ки фреб мекана у мақсад дига одаморо суистифода мебара. мақсад агар ки ҳамин тиҷорат боша, бизнес боша, мо ҳам тарафдорӣ мекунем. ягон гап нест. тиҷорат да чуба зиндагӣ як кас беҳ мешавад, занои хонашина мақсад соҳиби пул мекадай, бо мақсад ки мардакое ки мақсад аҳдаи кори вазбин намебуроянд, мақсад стройкада кор карда наметавонанд, мақсад кори вазбин кӯҳгардию дигаша карда наметавонанд, кори сабукак соҳиби пул мешаванд. биё ҳамин апара аввал гӯш кунем, бо мақсад вай мекунем. ҳамин апара гӯш кунем. хоб ассалому алайкум бонувони зебову бисёр ҳамгиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду ва рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азизу меҳрубон, ҳар яке мо аз сифати аълои косметикаи кореягӣ шиносу бохабар шудем ва имрӯз яке аз ширкати атоми косметикаи Корея дари худро барои мо занҳои хонашин боз намуд. бонувони азиз, шуморо ба компания атоми ки худ кору фаъолият карда соҳиби маошҳои хуб гаштан ба кор даъват мекунам. дар ширкати мо зиёда аз 4-5 ҳазор занҳои тоҷику ӯзбек аъзо шуда кору фаъолият доранд, аз он ҷумла мардҳоям. бонувони азиз, бетараф набошед, қадами аввалинҳо аввалин аст. компания атоми кору фаъолияти худро аз 2009 сол сар кард ва бо маҳсулотҳои бо сифати аълои худ машҳур гашт. хоб ина гӯш кардем. япамонам чӣ мехостай? мақсад ки чимчи атомӣ, борҳои атомӣ, мо бисёри хеле шоқа диво мехӯрам. ина бачаҳоро мебинем ки мақсад ришошони рехтай тоба кардан худо дастам банаки. мақсад мебинем ки моҳои сарошони қаш рехтагия. ман бисёр бор хӯрдам. бо нафареро мебинем ки дастошон мақсад вақти салом карданда акм ма чихе бигӯм, ма як бачае ҳастам ки дар қишлоқу дар ҳама ҷо будагим, дар ҳама ҷо ҳастам. ма ягон чи дилмам дур намерава. аввалаш худо хирш худо, лекин ҳастае ки нафаре ҳастанд ки дилшон дур мерава, мега дасти баре диди чи хеле буд гуфта ҷирки мекунад. мақсад ин ҳамин нама суратошонро бо мондаистам. ина бинӣ мақсад дастошон ҳар хел мешава, моҳи сарошон мерезанд. и ҳамиёда дору тайёр мекардай. аммо мақсад ки карисо ба фикрем ки карисо кардаган. ира солҳои 13 мара гудак будам, дар ёдам ҳастае ки карисо дар ҷоҳои мо пиёз мекориданд. дар ёдам ҳастае хай карисо ҳам мақсад дорвои соз мебуранд ва ҳам ба саводам ва ҳам мақсад илму техникашон пешрафтае. мақсад ки ҳамин коре ки ҳамин апо ина мара айхиди Москва занг задан, апаи ина Ситорабону, ина рақамошон ҳамиҷада ҳаста. ин апаи Ситорабону мақсад ки мехоҳам мега ки ман ҳамин тиҷората, мақсад ҳамин тиҷората ман калон кунам. ина бо дар Тоҷикистон дар моҳи январ кушода мешидай. ин 27 давлати рӯи дунё қати ҳамкорӣ доштай. хай бо ура хитон медонен. касоне ки мақсад кора кардагӣ бошанд, фоидаша дидагӣ бошанд, мехоҳанд ки кор кунанд. ина ман ҳамаи шуморо бо ман тавсия метавонам. маълумат ина занг бизанен, бо маълумоти пуррара аз Ситорабону пурсен. маълумоти пуррара шумо да мефаҳмонанд ки чӣ кор кунед, чӣ кор накунед. хулосаи гап ман чӣ гуфтанем? гапҳои шумо мада муҳимай дар ҳамин бора. ман вақте ки ман реклама мекунам, ман мехоҳам ки аниқу дақиқ бидонам ки чӣ гапай, чӣ хабарай.
همین کار درست ای نادرست ای حرام ای حلال ای اگه بسیار مثلا آدمای بی‌سواد خودشون که کار نمیکنن خشی کاری ندارن ای کار حرام ای کار بیزه بای گفته این خیلی چیزا مینویسن نه من همین را انیق و دقیقش میخوام بفهمم که چی گپای همین کار تجارت یگان وقت در یگان دور و زمان حرام بای گفتگی نیست کسی که حلال کار میکنه حق حلالش ای بازم خدا نصیبش کنه اینجا همه تجارت کارن تمامی بازارهای ما هم به همین حساب تجارت کار در حساب میشون نفرایی که خانه به خانه بر میگردونن وایم تجارت های وایم این جای یگام کس فهمد فریبش نیست از اصل 20 هیچ کس فریب کردن نمیتونه برادرای عزیز مقصد این بیزنسی اینترنتی های فکری مقتی بیزنسی اینترنتی های کسانی که اهداش میبروین صاحب پل صاحب مبلغ میشن اینا اپم با میبینیم اینا اپم گوش کنه اینا زنها و مادران عزیز همه شما رو برای کار کردن در شرکت اتمی دعوت میکنیم خیلی آسانه کار در این شرکت یعنی که شما در یک سال 2 مرتبه همگی خرید میکنید تمام بالای شما نمیسوزد زوانیه هایی که میگیرید از زوانیه ها نمیافتید شما فقط همین کماندتون مستحکم میکنید و از حساب همین معاش های نقض میگیرید شرکت اتمی دارای سرتیفیکات خلال می باشد یعنی همین محصولاتش همین خیلی سرتیفیکات خلال دارن می توانید با از اینترنت در اومده خونید پرسید از درباره همین محصولات به حد و ایشون خوب صفات خوبن شرکت اتمی زیاده از 27 دولت جهان که همکاری میکند و از ماه ینور در تاجیکستان نیز آفیساش باید گشوده شود از این رو دیر نکردن نویسه در رقم‌های در روی اکران بوده کار رو به پرگی شما دا میفهمونن آسانه تست پیش میروین خب خلاصه گبینه گوش کردیم شنیدیم دیدیم این صورت ها رو ما مهندس هم دیدستیم موضوع را ایدا فهمیدیم که درباره چی ای اینا شرکت اتمی همکاری به خاطر فردا اینا در تاجیکستان خمونم کشوده میشه برادر عزیز مرحمت کنین اینا همکاری به خاطر فردا دستگیری همدیگه را فراموش نکنین خداوند یارو مددگارتان خدا نگهبان